Ана ка духтаракҳои хушрӯ, чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонед, дар компанияи Faberlic чӣ хел занон муваффақ шудагиям. То Турсияву то Дубаю то ҳама ҷора рафтанд духтарако ашёти компанияи Faberlic духтаро. Ва дар компанияи Faberlic духтарако аллакай хела занҳои муваффақанд, ки соҳиби хона, мошин, ҳама чӣ шудагианд духтаро. Дар компанияи Faberlic кор кардан қиин нестай. Фақат барои хонаи худат ки ҳамура ай магазина мехарӣ, шампуну собуну инами рӯзғори хонара ҳамура мери ай магазин мехарӣ, ҳаваи ай Faberlic мехарӣ, скидка қатӣ, бо болои пул кор мекунӣ, ойлик да мебурои духтарако. Команда ихта месозӣ, ойлик да мебурои. Инем қа кор дора. Ягон кори қиинӣ надора. Ва ман ҳозир шуморо ба нами апаи худам шинос мекунам, ки ман худам дар командааш кор мекунам духтарако. Ман худам кор мекунам. Қатӣ ма биён кор кунед духтарако. Звания директорӣ дорад духтарако. Ҳамаша шуморо хушрӯ карда мефаҳмона, бо шуморо ёрдам мекуна, ай пешти шумо одам медора, регистратсия мекунад духтарако. Якум линиятона и пеш мебарад, дуюм линиятона худтон пеш мебаред. Тамом, дига ҳеҷ кор намекунед. Ҳамаи кори осона. Регистратсия бепулай, бепул шумо регистратсия мекунад, обучения бепулай духтарако. Ва шумо ҳар каталог метавонед падарка бигирен, ғайре ки ай мисол боша мегирен скидка 20 то 70% скидка мегирен. Бо ай тарафи компания шумо да падарка метиҳан ҳар моҳ духтарако. Ва метавонед ки на дар нами номерои болои экран нависонед ё ки на сайти да таги ҳами пост мондагим дурои нависонед. Қатӣ мо биён кор кунед. Ман худмам дар ҳами группа ҳастам духтарако. Як ҷоя кор мекунем, муваффақ мешем, даказат мекунем мардака монда ки ина мо муваффақ шудем.